салом, як хабар. Аз вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ тасдиқ карданд, ки дарси сулҳ имсол рӯзи 30 август, яъне рӯзи шанбе дойр мегардад. Дар ин рӯз хонандагони синфҳои аз 8 то 11 ва донишҷӯёни макотиби олӣ бояд ба мактабу донишгоҳҳо рафта суханрони роҳбари давлатро тариқи шабакаҳои телевизионӣ мустақим тамошо кунанд. дарси сулҳ имсол дар бинои донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон баргузор мегардад. хонандагони синфҳои поёнӣ, яъне аз 1 то 8 бояд рӯзи 1 сентябр, яъне рӯзи душанбе ба дарс ҳозир шаванд. таҳсил расман дар рӯзи 1 сентябр оғоз мешавад. сабаби 2 рӯз пеш баргузор шудани дарси сулҳ шарҳ дода намешавад, аммо тибқи иттилои мавҷуда рӯзҳои 31 август ва 1 сентябр Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, барои иштирок дар вохӯрии роҳбарони кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шанхай, ки дар Чин баргузор мешавад, даъват гардидааст. аз Зедмобайл миллионро гир. бурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ бошад то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав. Зедмобайл роҳи ту ба сӯи миллион. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.